Базмҳои шеър ки мешуд, албатта, ӯ кас ҳамин ҳама шоири хуб, сатҳи паст, хуб, баланд шеър хонед мекунад. Ва агар байте ё ки мисрае ба устод маъқул мешуд, ӯ ҳатман таҳрир мекарду шеър мекард ва ҳатто беҳтарин шеърҳо мекард ва дар китобҳо ҷо мешуданд. Ҷавонмард буданд он кас. Майхона хароб мекунад чашми маро, дур аз таб мекунад чашми маро. Найро ки буриданд аз чашмаи об, мекунад чашми об. Найро ки буриданд аз чашмаи об, чашмаи об мекунад чашми